аксияра зардошти видеора то охир тамошо ки якта лайкму телефонам гирифтани набоши, лайка фаромӯш наки яки амраи барад телефон гирай уани мебине видеора. телефони Samsung Galaxy A16 дар магазини Realphone аксия сар додагем ки нархошон боша ай 14990 рубл дар магазини Realphone сар мешава. вобаста ай оперативка, памят цветаш нарх навош боло поён рафтан мегира. лучи телеграм канали Realphone Москва дорен ҳамаи нархи наво подробно гуфтагиай. Samsung Galaxy A16 памяти 4x128, 6x128 ва 8x156 мешава ки экранаш 90 Гц кор мекунад, камераш 50 мегапиксел, фронталнияш 16 мегапиксел ва телефон боша экранаш AMOLED мешава. агар шумо намехоҳед телефоно маъқул шуда боша, дар кор шуда боша, рақамҳо дар болои экран метавонед ки ба ҳазур занг занен ва информация пурсен. агар заказ карда небошен, доставка ба ҳама областҳои Россия, Тоҷикистон ва даруни Москва дорем.